Ин нафар шаҳрванд Шоҳев Бахтиёр нафарест, ки истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ ӯро пештар ҳамчун маҳзгари сутунмуҳра, корманди маркази тибби Шоҳёр мешинохтаанд. Аммо ин навбат дар навори шабакаи телевизион пайдо шуданаш куллан мавзӯи дигар аст. Бахтиёр Шоҳев, чун дигар домуллоҳои худхонд, ки худ аслан намоз намехонад, бо паҳн кардани чунин суханҳои берун аз мавқеи тафаккури инсонӣ танҳо як ҳадаф дорад: баланд бардоштани нуфузи худ ва соҳиби маблағи калон шудан бо роҳи фиреб аз сӯистифодаи динӣ. То Худованда маълумотҳоро ман ай ҳазрати Хизр мегирифтам, баъди устодон, баъд маълумот ай Худованд гирифтам кардам. Чизе ки ман дидам, ҳамура гап мезанам, ки ман Худованд қати во хӯрдам. Кай ки мо қати Худованд во хӯрдам, як бор, чандин боро рафтам. Ин ақидае, ки ҳозир ман дар шабакаҳои интернетӣ гуфтам, мақсади ман фақат ҷалб кардани одамон буд ва як фоида ба даст овардан. Ман дар ҳақиқат донишкадаи соҳибкорӣ ва хизматро буд кардагӣ ҳастам ва курси кӯтоҳмуддати Маркази ҷумҳурияти тибби халқӣ. Имрӯз дар маркази Шоҳиёр кор мекунам. Ман ягон маълумоти диниям надорам. Танҳо мақсади ман он буд, ки ҳамин халқро як илоҷ карда, фиреб дода, ба ин роҳ маблағ даромад кунам. Роликҳое, ки бо забони русӣ дар интернет ман мондаам, онҳоро ман бо нияте мондам, ки аз Тоҷикистон берун шунаванду ба назди ман, ба фикрҳои фавқулодаи ман ва ба назди ман тавбат ва зиёрат биёянд ва ин роҳ ман боз маблағ кор кунам. Ахиран мо шоҳиди он будем, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе нашр шуд ва боиси нигаронии ҷомеаи Тоҷикистон гардид. Ва тавре ки ҳамаи мо шумо медонем, тибқи моддаи 8-и Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, рафтори шаҳрванд Бахтиёр Шоев, ки заминагузори бадбинӣ ва хусумат миёни мардумро бо сӯистифода аз арзишҳои динӣ ба вуҷуд овард, дар ҷомеаи Тоҷикистон боиси ташвишҳо ва нигарониҳо гардид. Ва тавре ки мо шумо медонем, масъалаи мазкур аз диди мансубияти эътиқодӣ, агар мо ба масъалаи мазкур нигоҳ кунем, амали шаҳрванд ин таҳқири муқаддасоти эътиқодии динии мардуми на фақат Тоҷикистон, балки тамоми олам аст, яъне олами ислом аст. Ва чунин тарзи тафаккур ва баён доштани андешаҳо дар баёни масоили динӣ, ки дар тамоми сарчашмаҳои, яъне ки эътиқодӣ агар мо нигоҳ кунем, масъалаи мазкур, яъне ки бевосита таҳқири муқаддасоти динии мардуми олам аст. Ва чунин баёни андешаҳо дар баёни масоили динӣ, ки дар тамоми сарчашмаҳои мӯътамад, яъне ки манъ шудааст, ва даст задан ба эътиқодот ва арзишҳои динӣ, ки низои мафкуравиро дар ҷомеа ба вуҷуд меорад, ин боиси албатта ташвиш ва нигаронист. Ва андешаҳои зикршудаи шаҳрванд Бахтиёр Шоев дар васоити ахбори омма ба таълимоти ягон динҳои якахудоӣ мувофиқ набуда, куллан хилофи таълимоти тамоми адёни, яъне ки осмонист. Бинобар ин мо фикр мекунам, ки бо назардошти он чизе, ки имрӯз дар расонаҳои иҷтимоӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне ки андешаҳои он ишон нашр шуданд, албатта бояд иброз дошт, ки ба дидгоҳи, яъне ҷамъбастии хулосаи афкори мо, андешаҳои мо фақат ба ду хотир аст: яъне ба хотири имиҷ ё имиҷсозиё, ки худро матраҳ кардан, машҳур кардан, ва дуввум ҳадафи ниҳоии он, тавре ки мо бо ишон, яъне ки ҳамсӯҳбат будем, масъалаи ба даст овардани манфиатҳои молӣ ва иқтисодӣ аст. Таъсири зиште, ки имрӯз ба истилоҳ ин нобиға бо гумроҳиаш дар зеҳни мардум гузоштанӣ буд, агар аз ҷониби кормандони Раёсати кофтукови ҷиноятӣ Вазорати корҳои дохилӣ пешгирӣ намегардид, воқеан ҳам хатарҳои эҳтимолиро ба вуҷуд меовард. Пайнавиштҳое, ки дар зери наворҳои ифротгаронаи Бахтиёр Шоҳев дар шабакаҳои иҷтимоии интернет ба мушоҳида мерасад, воқеан ҳам нигаронкунанда аст. Бинобар ин бо пешниҳоди матлаби мазкур ба бинандагон ва сокинони кишвар муроҷиат карда, хоҳиш менамоем, ки ба ҳарзагӯӣ, қаллобӣ ва хурофотпарастии чунин тоифае ба мисоли Бахтиёр Шоҳев бовар накарда, ба ақлу дониш, фарҳангу ахлоқи асили миллӣ такя намоянд. Ҳоло нисбати Бахтиёр Шоҳев дар асоси моддаи 462 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои барангехтани кинаву адовати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ва ё динӣ парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз карда шуда, ӯ дар ҳабс қарор дорад. Ман на касали беморием, на касали рӯҳием. Ман идеологияма фақат мақсад буд, ки ба худам ҷалб кардана, сум кор кардан. Касеро ки ман ранҷ дода бошам, ба ин фикри ақидаи гумроҳии калонам ҳазорон бор бахшиш. Аз тамоми мусулмони дунё ман бахшиш мепурсам ба ин хатои бузурге кардагиам.